ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ. Ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монед дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарем. хуб, чӣ хеле ки дар сарлавҳаи видео диден, мавзӯъ мешавад дар бораи шаҳрвандии Россия. Дар ин масъала бигем як хеле шид видео накардем ва тасмим гирифтем маълумот расонем барои ба кадом основаниҳо дига бигем дар шаҳрвандии Россия супорида намешавад, ки ҳам хабардор мешавем, фикр мекунем беҳтарина ва дар оянда пас редникорам ба ин основаниҳо ваъдатон натиҳад. хуб, баъдан бигем Мадина комментариҳоро мехонад. Ассалому алайкум. бале, пеши мавзӯъро сар кардан рекламаомонӣ бародарро тавсия метам, ки нафарҳои бедокумента ай ҷои зиндагӣ мекардагитон мегира, мебара граница ва мебиёра. ҷои зиндагӣ мекардагитон намебиёра, ай ҷои зиндагӣ мекардагитон мегира. ва номерҳои авиакассамон то охири видеоро мемонам. ай ки ҷои ба ки ҷои билет дар кор мешавад, дар WhatsApp нависе, авиакассам ҷавоб метиҳад. номерҳоам ба номи худам картам бигем ба номи худам мебуре, иншаллоҳ дар ин номерҳо ҳар як рубле ки мегзара худам ҷавоб мегӯм. хуб, ва як чиз дигар, лайк, комментария, подписация мақсад шава. ин дастгирӣ беҳад хуб мешава барои мо, ҳеҷ қиинӣ надора, вале беҳад хурсанд мешем ва реаксия мета барои ояндада видео кардан, ки маълумотҳои нав биёвем шумода расонем. кадоме ки канали моро аввал тамошо мекунад, дар ин масъала ман як хела пеш видео карда будам, ки мақсад ҳамин қонунҳо ба имзо расида буд ва бигем ай 26 октябр ба кор медарояд. яъне сар мекунем мавзӯъро то 26 октябра ба основанияи носитель русского языка метавонед ки супоре, яъне РВП вид на жительство ё ки вид на жительство бошед дар шаҳрвандии Россия мешавад. баъд ай 26 бигем ай байн меравад, дига ба носитель русского языка супорида намешавад. хато накунам бигем, агар гирифта метавонад фақат нафарҳое ки носители русского языка гирифта метавонад нафарҳое ки падар, модар ё кем хе прямой родственник бигем ба русӣ ҳавайҳо, дигар намешавад. мақсад ранги пеш. дуюм, нафарҳое ки ЗАГС мекардан, бигем РВП мегирифтан, баъдан як сол мешид ба основанияи РВП ки як сол шуда гуфта вид на жительство мегирифтан, ки бигем ЗАГСшон 3 сол мешид, бигем 3 сол шудани ЗАГСшон основание мешид барои гражданство, яъне паспорти сирха гирифтан. ирам айбайн мерава. бигем дига агар 3 солам 5 солам шава ЗАГС, дига основание шудан наметавонад барои гражданствора гирифтан шаҳрвандии Россияра. ва дигаре баъзан корҳое буданд, ки мақсад 1 сол кор мекардан официально трудовой договор, инам основание мешид барои гражданство, мақсад супоридан айбайн мерава. ва дигаре нафарҳое ки бигем зан фарзанд доранд, РВП гирифтагиан, агар то 26 успед кунанд, метавонанд прямой, яъне вид на жительство насупорида дар гражданство супоранд. хуб, мо ҳам бигем маълумотҳоро мекоҳем, ай юристҳо, ай блогерҳои рус мекоҳем, миёем ки ҷоиша ки пра гап намезанем, ки ҷоиша ки намефаҳмонем, мақсад дар ютуб нависем, бо ҳамаш пра фаҳмондагӣ ай. хуб, яъне мақсад чие, ки нафарҳое ки супоридани бошанд то 26 супорен, агар успед кунем, барои ки айни замон уже бисёри ҷоҳо қабул накардаистанд ва бигем кадоми запис карда боша успед мекуна, як шанс дига дора. хуб, комментариҳоро мехонем. Мадина, салому алейк. аввал карди ассалому алейк. дубор хай. Ассалому алейкум. ҷавоб метиҳам комментариҳода. бале. Ассалому алейкум. Ами материнского капитала ба вид на жительство гирифта мешавад? Не, наметавонад гирифта. Только гражданство Россия дар кора. Ба патент РВП намешавад. бале, вид на жительствора. Ассалому алейкум. Ами справкаи нижнатира бихарем дар ЗАГС подават кунем, маълум мешавад? Бале, баъзи данда мезананд ва бисёр одамо вычислят кадагианшона. Проблема мешавад. бале.
Аслом аз сабаби уведомления ҳарсола накардан РВП ё ВНЖ аннулировать карда метавонанд? Бале, метавонанд, агар уведомления накунем. бале. Шаҳрванди ду тарафа дошта бошем ва аз аграни тоҷикӣ ба Тоҷикистон равем ва ба Россия биёем, мешавад? Ба расистки. Ба российский биёем, мешавад? Бале, метавонем. Фарқият надорад, ба кадомаш мере, ба кадомаш мебиёе, фарқият нест. Ман ба фиктивни брак РВП баъдан ВНЖ гирифтам. Хона проверка омаданд ки дар ҳақиқа якҷоя зиндагӣ мекунанд. Набудам дар хона. ВНЖ-ро аннулировать карданд. Подписчикотам бигӯям эҳтиёт кунанд. Эҳтиёт бошем. Бале. Вид на жительство ба постоянная прописка дорум. Кредитная карта Сбербанк ё Тинькофф гирифта метавонам? Не, наметавонем. Дигар, может быть, дигар банкҳо одобрит мекунанд. муроҷиат кунанд, вале Тинькофф, Сбербанк бигем то шаҳрвандии Россияро нагирем. Наметиҳанд ҳамин қадар маълумот ягон чи намегӯям нафарҳое ки бигем тамошо мекунанд, баъзеҳош ба хотири ман, баъзеҳош ба хотири то, баъзеҳош ба хотири маълумот. Хай гӯш кунед моро ва допускат накунед ошибкаҳоро ки документатон аннулировать шавад. Ба эҳтиёт кунед. Боше ҳама вақт миннатдорум ай ҳама. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Бале.